Ассалому алайкум, тамошобинони азизу арҷманд, мухлисони ҳаҷву ханда ва табъи хушу гувором. Муқимҷон Абдуфаттоев ҳастам, азизон, аз театр студияи Хандин Камон, ва имрӯз барномаи хеш, барномаи ҳаҷвии хешро баҳри шумоёни азиз дар ҳамкорӣ бо Ассотсиатсияи ҳамкорӣ баҳри боздошти сил дар Тоҷикистон тақдим менамоем. Азизон, мегӯянд, ки бемории сил табобатшаванда аст. Дар воқеъ он вақтҳое ки бемории сил табобат надошт, гузашта рафтанд. Аллакай тибби муосир табобат бемории номбурдаро табобат менамояд ва аз ин тарсу ҳарос кардан лозим нест, азизон. Агар сари вақт он нафаре, ки ба ин беморӣ гирифтор шудааст, сари вақт табобаташро гирифту аз пайи табобат шавад, албатта сиҳат меёбад, азизон. Ҳар як нафар метавонад саҳмгузор баҳри боздошти ана ҳамин беморӣ бошад, зеро, азизони дилу дида, пули шумо дар кор не, танҳо аз шумо як чиз: ғайбати одами беморро кам кардан дар кор. Он вақтҳо гузашта рафтанд. Е вая ҷудо кунедон, е наздаш ба нафас накашитон, ин аллакай гузашта рафт, асли миёна. Дӯсто, ин беморӣ сиҳат мешавад, бовар кунед. Оё нишонаҳои ин бемориро медонед? Пас ман худи ҳозир номбар мекунам ва баъдан барномамонро мо оғоз менамоем. Хуб, аввалин ин сулфаи давомнок, мобайни 1-ду ҳафта бо балғамбиёӣ, яъне ки 1-ду ҳафта сулфа мешавад одам, бемадоршавӣ, камшавии, гӯем, иштаҳо, иштиҳитон кам мешавад ва ҳарорати баланди бадан, камшавии вазн ва тарафи шабба, масалан гирем, бадани шумо арақ мекунад. Агар ҳамин нишонаҳо бошад, дараб тарсу ҳарос карда чӣ накунед ва албатта ба духтур муроҷиат карданатон лозим. Мегӯянд, ки бо сухани нағз, мегӯянд, ҳатто мор аз хонааш мебарад. Ман бо ин гуфтор 100% розӣ ҳастам. Азизон, биёед, агар ягон нафаре дар паҳлӯи мо, дар ҳамсоягӣ, масалан, дар маҳалламон, дар шаҳрмон ягон нафар гирифтори бемории сил бошад, ва я ғайбат карда ва я болош як ваҳму воҳимаҳо сохтан лозим не, рафиқо, лозим не. Аз дастатон ояд, дастгирӣ кунед, аз дастатон наояд. Саҳначии аввалини мо. Духтурҷон, мумкин ми? Ассалому алайкум, духтурҷон. Мана акси рентгени гуфтаатонро овардам, марҳамат. Бале, бале. Марҳамат, метавонед гузашта нишинед. Майла, майла, худ худ. Ҳозир мебинем. Ия, ин чӣ хел кор? Коро бутун расмо ку, ёдам нашуда рафт. Қоидана одам ҳамин хел мешавад, а? Ия, ту и и и и и и и ин чӣ хел кор? И одам нашуда мурум, садқаи одам шудагӣ, ҳаминам корми? Ия, одам нашуда мур. Ия, чӣ хел зиндагӣ мекунад ами? Ман ҳайрон. Мебахшед, ман ҳозир адоқ, бутун адоқ. Ман намефаҳмам, одам намешад иҳо, иҳо одам намешад. Вай, духтур чӣ гуфтам? Бутун адо гуфтам, одам намешӣ гуфтам. Вай, духтур акси рентгенама дида, нағз мешӣ, нағз ту гуфтану ин духтур одам намешӣ гуфта. Ман то хонама ба фикрам намерам. Ҳавом нарасид. Ман васиятнома ман ҳаминҷо менависам. Ба фикрам, ман мемурам. Бараш, баъд набиё камар гирифтум. Рафиқ бемор, тинҷимӣ? Шумо бутун одам намеши гуфтид, кӯзаи оинанда ман мемурам гуфтум, васиятномама навиштозия. Рафиқ бемор, рафиқ бемор, худатонро ба даст гиред. Ман назди оина рафта акси рентгении шуморо мебинам гуфта будам, ки нигоҳ мекунам, чашмам ба эвакуаторчико афтида, мошини мана бардошта рафтодем, хона сӯхтао. Аз ҳамин ҷо сара дод кунам, тӯри намегирад, охир инҷа дуюм мошин охир. Бинобар ин ман камтар ҷанҷол кардаму ҷаҳлам омад, буромада рафтам, ҳозир омадам. Ман акси рентгении шуморо ҳозир акнун мебинам. Ман, рафиқ бемор. Ҳа? Дадо? Ҳа, бача. Монда нашавӣ. Би. Ҳамин анора як пайванд кунам шафтолуба? Шафтолуба мешдошад ми? Ия, вай сол нокба гелос пайванд кунам гирифту. Аҳа, шумо метавонед дадо. Дадо. Лаббай. Ҳамин ман зан гирам мегуфтосиям. Ҷо кори нағз мекунӣ, диалекин ӯй. Ҷо кори нағз мекунӣ. Аз сидуба биромдӣ он тарафаш охир шӯя мекунӣ, бача. Вай Наргиз ҳайку? Кадом Наргиз? Духтари Кароматхова. Ҳа. Ҳамуна гирам мегуфтосиям. Ин корро дига накун. Ин корро умуман орзу накун, бача ҷони ман. Чӯ тинҷӣ медадо? Вай ту ба хоҳар мешад. Чӣ? Ҳа. Ман ба хоҳар мешад? Ҳа. Ята чой биёр. Дадо? Лаббай. Мани Сокина ҳайку? Ята мис бувад бурава? Сокина ҳайку? Духтари Ғиёсиддини усто. Хоб. Ин Ғиёси болонгӣ? Ҳа, ҳамун духтари хурдшон. Сокина. Ҳа. Ан ҳамун чӣ хел? Ҳа, дадо? Давраш ба ман ҷудо шӯх гузаштагӣ. Ваям туя ака мегӯд да. Ваям хоҳарам ми? Ҳа. Ягон дигаша интихоб кун, бача. Дадо, варианти охирин. Ҳа, гап зан. Дилноза. Духтари Шарофатхолаи дӯзанда. Ҳаёнку? Э, чапондӯз. Ҳа. Ин ҳамуно. Аку ман ту ба ҳозир як гап занам, мумкин хафа мешими, мегӯем дя. Охир ту вая Дилнозая апа мегӯӣ дя. Чӣ? Ҳамту. Ваям хоҳар ми ман ба? Хоҳар, бачам, аку ту ҳамиқа маҳалли калон. Ту як дигараша интихоб кун. Худо хоҳад туй бозӣ мекунем дя. Рафт, бачаҷон, рафт. Як фикр кун, як фикр кара вайшуна биё. Як шамол хӯрда биё, бачам, рафт. Тоба. Худди сета ҳамин духтар будагӣ бо ин ҳамин тоба карам, тоба. Ҳам бачаҷон чока туе? Буваҷон, ман зиқ. Чока? Дадомба ман зан мегирам, гӯм. Розӣ шудану. Мани Наргиза ҳайку, духтари Кароматхола. Ҳамуна мегирам, гӯм. Вай хоҳарат гуфтам. Ҳа. Сони баъд аз вай Сокина, духтари Ғиёсиддини усто. Ҳамуна мегирам, гӯм. Ваям хоҳарат гуфтам. Ва ҳоли ҳамихе гуфт ми? Ҳа. Варианти охирӣ. Варианти охирӣ. Ҳа. Дилноза, духтари Шарофатхолаи дӯзанда ҳайку. Ҳамуна гуфтам. Ҳамуна мегирам, гӯм. Ваям хоҳарат гуфтам. Бува, ман зан намегирам. Бачаҷон, зиқ нашав. Инҷо биё, зиқ нашав. Ту зан мегирию халос. Ҳа. Агар ҳам ту фикр карда бироим, бачаҷон, ҳамин дадат ҳам дади худат не. Ҳа, апи корат шав. Дадам дади худам не? Дӯстон, бемории сил тавассути салом кардан, оғӯш гирифтан, ҳамхобагӣ, бӯсидан намегузарад. Ҳатто бо воситаи косаву табақ ҳам намегузарад, азизон. Аз ин натарсед. Мо идома медиҳем. Дӯстони азиз, табъи хушу гуворо интизор аст шуморо. Саҳначаҳои мо тамошо кунед. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Нағз ҳастед, дуруст ҳастед, саломатиён нағз дурустед. Шинам майла? Шинед. Майла, раҳмат. Ҳаминҷо мешинад мо? Ҳа, бале. Худоҳо, амин, файзу барака, кушоиши кор. Гӯш мекунам, акошма. Раисҷон, ман ин касба фаҳмондам, кӯча мо рафтан ино. Ман фаҳмондам, ҳамон ҳуҷҷатҳои гуфтагишонро овардам ино. Ҳуҷҷатҳо. Ҳуҷҷатҳо тафтиш мешавад. Ному насабатон, акаҷон? Аз они ман ме? Аз они шумо, бале. Аз они ман Абдусамад Қошалиев. Абдусамад Қошалиев. Қошалиев. Хуб. Амаҷон, шумо соҳиби чанд фарзанд? Ҳамин ҷангиш моха? Фарзанд? Ҳа, ҳамин ҷангиш. Чорта. Чорта. Фарзандо чӣ кора, акаҷон? Фарзандо якумаш Бароҷон, шофёри Газел. Хуб. Ронанда? Ронанда. Ана Самиҷон ҳай, Самиҷон. Самиҷон. Вай говҷӯш вай. Говҷӯш. Гов мепояд, гов мепояд. Бо Баҳриддин ҳай писарам. Баҳриддин. Вай инженер. Инженер. Хуб. Сони ҳамин. Шумо амакҷон, мебахшед, чор фарзандам ҳай гуфтед. Чорумашон ки? Чанд та гуфтам? Се фарзанд гуфтед, як нафар фарзанд. Сони вай ҳайда. Равшанҷон ҳай, дуз. Дуз? Дуз, да, дуз. Амакҷон, охир шумо ҳамин қадар фарзандонро, 3 нафар писаронро калон карда ва воя расонида ба як роҳи рост ҳидоят кардед, касбу кори нағз соҳибаш кардед. Охир нашуд-ми, натонистед-ми бо як фарзанди дигар ҳамин роҳи рост ҳидоят кунеду касби нағз омӯзанд? Наход дуздӣ бошад. Агар рости гап, ҳаққона ҳаққона ҳама реально хона ба пул меовардагиш ҳамин хурдашда дуздаш. Модарҷон, ман рафтам, як дуо кунед. Ман якта ҳамин кафшама ёвам, кафшама. Вай бача, оча куҷо мери, куҷо мери? Имрӯз бо духтари дӯст доштам якуми маротиба во мехӯрем, модарҷон. Ай, ҳамин рӯзакоба намурда худо расондик. Илоҳо омин. Ҳамон духтара ту маъқул куну ҳамин ҷиба тӯй шавад. Омин, омин. Гирияҳмо омад. Шуд, гирия накунед, модарҷон, ман рафтам. Вай, вай, вай. Исто, исто, бача, оча. Лабай, модар. Якта ман туба як чиза рай мекунам, рӯз карамондаги ман туба. Анамин гир. Худат кати бар. Фонарик? Охи... Фонарик. Модарҷон, ҳозир ҳама ҷо свет ҳаст. Ҳеҷ Чӣ кор мекунам ман ина? Ту кисат ба карда рафтан гир, бачаҷон. Модарҷон. Нағз рафта би. Моне, дар кор не, фонарик дар кор не. Не, не, гирифта бар, бача, оча гирифта бар. Охи, модарҷон, фонарика чӣ кор мекунам? Бува? Ҳа, ҳа. О, ҳама ҷо рӯзи рӯшноӣ, фонарик чӣ ба дар кор? Вой, Маҳмадоно. Ман медонам, ту медонӣ, ҳамин гуфтагӣ кора макунад, кисат ба мон ҳамина. Модарҷон, ина гиред, ман ба дар кор не. Гиред, гиред. Раб ина гиро, раб охир, да, да, да. Охир, модарҷон, ман ина чӣ кор мекунам? Гӯед ки ман чӣ кор мекунам? Ту то мери унҷо охир тоба кунам намошом мешавад. Ту ина гирифта раб, бачаҷон, да, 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 да. Ако, фаҳмонед, ман фонарика чӣ кор мекунам? Буваҷон, охир берун рӯзи рӯшноӣ, ин чӣ ба дар кор фонарик охир? Ой, мана бе, ту ани мехоҳи вохӯрӣ гуфта биярими фонарик рафтӣ, якта аҷинаи хони мама гирифта омадӣ. Ин зоро он ту бену соли дурусташа гирифта биёр. Рав! Буваҷон, зе гап ки? Қалта даро, аҷина! Сони, рости гап, Тоҷиддин, ман хонатон бо омадагӣ масъалаи ҳамин бомпӯши хонатон бо омадам. Ҳамина гуфтам, аз куҷо шумо гирифтед, кадом усто ҳамина? Ассалом. Салом алейкум, салом алейкум. Хушбахт бошам, хушбахт бошам. Мебахшед, ино завҷаи писаратон ми? Не, Зокир ака, оилам, занам. Ҳа, оилаи худатон? Ҳа. И бечора гӯяд, фақат меҳнат, ман ҳамин кору бори хона. Ҳамин кору бори хона, гардани занҳо бад я. Бовар кунед. Бо зани ман бекор монад, ҳама китоби бадеӣ ба завқашай. Не, е. Расо китоб мехонад. Мегӯянд ку китоб ганҷи бебаҳо. Ба қариби пеш аз таваллуд карданаш якта китоб хонда буд. Ду харгӯша, Ислом Саломов навистагин китоба. Хоб, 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 хоб. Ҳам ту хонду таваллудхона ба рафту шарти дугони таваллуд кунад мешавад. Пират нагарам шудми. Мегӯянд ки китобхонӣ фоида дорад. Фоидаш будааст, фоидаш будааст. Ҳар хел кор мешавад я. Тоҷиддин ако, Зокир ака. Ин ҳечи 2 сол пеш як хонанда чашмам фуромад ки дасти занаканда китоб. Хоб, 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 хоб. Чӣ китоб пурсед охи? Чӣ китоб? Александр Дюма Се мушкетдор. Баъд аз аму таваллудхона рафта шарти сегоник таваллуд кунад мешавад меа. Зокир ака? Зокир ака, куҷо ба Зокир ака шумо? Тезтар хона мерам. Тинчи мека? Ман занҳои шуморо намедонаму. Ман ҳамин саҳар чашмам фуромад ки дасти занам ана китоби Алибобо ва 40 роҳзан. Тез хона равам бо ягон корро сар накунам. Азизони дил, бо ҳам ту атса задан ё сулфа кардан дар равакак беморӣ намегузарад. Бинобар ин инак фурсати он расидааст ки мо шумо бояд бидонем он ваҳму воҳимаҳоро ба як тараф гузорем. Табобати бемории сил ройгон аст, азизон. Вақти он расидааст ки маҳаллаамон, деҳаамон, шаҳрамон, умуман ватанамонро аз ин беморӣ пок созем. Доимо дар лабони шумо ханда бошад, ин дуои мо аст, азизон. Табъи хушу гуворо интизор аз шуморо. Бо мо бимонед. Хайр, азизон.